дуруд бинандаи азиз, пас аз оғози ҷанг дар Украина ва таҳримҳои ғарб, Русия ба Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунад ва кӯшиш дорад ки нуфузашро дар минтақа ҳифз кунад. Аммо ин бор на бо зур, балки тавассути таълим, фарҳанг ва тарғиби арзишҳо. Ин ҳама дар маҷмӯъ нерӯи нарм дониста мешавад. Мо таҳқиқ кардем ки Русия аз ин василаҳо чӣ гуна истифода мекунад ва то куҷо муваффақ шудааст. ҳоло дар Тоҷикистон 5 мактаби русӣ бо $150 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз сӯи Русия сохта шудаву ба истифода дода шудааст. Дар онҳо 5700 хонанда аз рӯи барномаҳои таълимии ин кишвар таҳсил доранд. То соли 2030 боз 5 мактаби дигар барои 5000 хонанда сохтанианд. ғайр аз ин дар Тоҷикистон боз 38 мактаб бо забони русӣ фаъолият дорад. Дар 152 мактаби дигар бошад синфҳои русӣ мавҷуданд. Аммо дар Русия ягон мактаб ё ҳадяқал синфи тоҷикӣ амал намекунад. Бар замини ин барои таҳсили фарзандони муҳоҷирон монеаҳо эҷод мешавад. ҳар сол даҳҳо омӯзгори рус бо барномаи омӯзгорони Русия дар хориҷа ба мактабҳои Тоҷикистон барои кор меоянд. Ин тасмимро мақомоти Тоҷикистон низ дастгирӣ мекунад. вале коршиносону мунаққидон мегӯянд ки барномаи ҳамкориҳои гуманитариву фарҳангӣ як бахше аз стратегияи умдаи Русия барои таҳти нуфузи худ нигоҳ доштани кишвар мебошад. Зеро дар баъзе макотиби русзабон ё Русия дар Тоҷикистон барномаҳои тарғиботии ин кишвар низ доир мегардад. Масалан, иштироки сарбозони пойгоҳи 201-уми Русия дар Тоҷикистон дар мактабҳои Русии Тоҷикистон. Онҳо ба мактабҳои миёнаи давлатии Тоҷикистон мераванд ва ба хонандагон дарси ба қавле ватандӯстӣ, мардонагӣ мегузаронанд. Чунин иқдомҳо махсусан бо шурӯи ҷанг дар Украина авҷ гирифтааст. яке аз омӯзгорони як мактаби пойтахт ки дар дарсҳои ба қавли мардонагӣ ва ватандӯстии сарбозони пойгоҳи 201-уми Русия ширкат кардааст, гуфт ки дар ин дарсҳо дар бораи ҷанги Русия дар Украина низ сухан меравад. баъзан ҷанги бузурги ватанӣ бо ҷанг дар Украина муқоиса мешавад ва низоми имрӯзаи Украинаро ба фашистони солҳои ҷанги бузурги ватанӣ монанд карда таъкид менамоянд ки кори Русия дуруст аст. яъне дар бораи ҷанги бузурги ватанӣ бо ишора ба ҷанг дар Украина нақл мекунанд, гуфт ин омӯзгор. яъне бо ин роҳ Русия воқеияти ҷанги оғозкардааш дар Украинаро ба таври ба худ хос шарҳ медиҳад ва аз таҳоҷум ба сарзамини дигар ва ишғоли бахше аз Украинаро на ҳамчун поймолсозии ҳуқуқҳои байналмилалӣ, балки зарурати бебаҳс маънидод мекунад. роҳи дигари таъсиргузорӣ барномаи таълим аст. ҳамасола Русия тавассути фондҳои гуногун ҳазорҳо китоб бо забони русӣ ба мактабҳои Тоҷикистон мефиристад. аз ҷумла моҳи октябри соли гузашта фонди «Моя история» ё «Таърихи ман» бо дастгирии Вазорати маорифи Русия ба Вазорати маорифи Тоҷикистон зиёда аз 371 000 китоби дарсии русӣ ба қавле тақдим кард. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки ин китобҳо барои мактабҳои сохтаи Русия пешбинӣ шуданд, вале дар бархе аз синфхонаҳои русии мактабҳои давлатӣ ҳам аз ин китобҳо истифода мекунанд. ин китобҳо аксаран тибқи барномаи таълимии Русия таҳия шуданд ва дар он арзишҳое ки хоси ин кишваранд тарғиб мешавад. махсусан дар китобҳои таърихи Тоҷикистон аз нигоҳи донишмандони рус ба таври таҳрифшуда баён гардидааст. масалан, ғасби минтақаҳои Осиёи марказӣ, ҳамроҳшавӣ ва муқовиматгарони ин таҷовуз ба сарзамини аҷдодӣ ҷинояткор муаррифӣ шуданд. ҳамчунин халқҳои ин сарзамин то ишғоли Русия ба таври умум бесавод навишта шуданд, аммо аз мадрасаву донишмандон ҳарфе баён нагардидааст. Россотрудничество марказҳои фарҳангии адабии Русия аст ки чанд сол инҷониб дар Тоҷикистон фаъолият доранд ва фаъолона сиёсати Русияро тарғиб мекунанд. бо шурӯи ҷанг дар Украина фаъолияти ин марказ густурдатар гардид. аз ҷумла Россотрудничество моҳи октябри соли гузашта дар Тоҷикистон дар назди маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе нахустин маркази захиравӣ бо формати нав бо номи «Русия бо шумо» яъне «Россия с вами»-ро боз кард. ба наздикӣ кушода шудани чанд маркази дигар низ дар нақша будааст. беш аз 60 000 донишҷӯ дар донишгоҳу донишкадаҳои Русия. роҳи дигари таъсиррасонӣ ба аҳолӣ барои Русия ин ҷудо кардани бурсия ё квотаҳо барои таҳсил дар ин кишвар аст. чанд соли охир Русия барои таҳсили донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳҳояш ҳар сол 1000 квота ҷудо мекунад. дар ин самт Тоҷикистон яке аз кишварҳои ба қавле пешқадам буда танҳо аз ҷумҳурии Беларус камтар квота мегирад.
ғайр аз ин ҳазорҳо донишҷӯи дигар мустақилона бидуни квотаҳо ба донишгоҳҳои русия дохил шуда барои таҳсил мераванд. дар умум дар русия беш аз 33 000 донишҷӯи тоҷик таҳсил мекунад. ин ҳудуди 80% аз теъдоди донишҷӯёни тоҷик аст ки дар хориҷ таҳсил мекунанд. ҳамчунин дар худи тоҷикистон расман намояндагии 4 донишгоҳу донишкадаи русия фаъолият дорад ки инҷо беш аз 30 000 донишҷӯи тоҷик дар онҳо таҳсил мекунанд. хуб, дар таҳсили донишҷӯёну хонандагони тоҷик дар русияву бо барномаи таълимии русия чӣ мушкил аст? мушкили аввал фирори мағзҳо. қисме аз донишҷӯёни тоҷик пас аз анҷоми таҳсил ба ватан барнамегарданд ва муқими русия мешаванд. барои кишвари мо ки дар бархе соҳаҳо бо норасоии кадрҳо рӯбарӯ аст, ин мушкили ҷиддӣ мешавад. дигар ин ки хатмкунандагони муассисаҳои русия аксаран чӣ дар илм ва чӣ дар сиёсат ба қавли диди русӣ доранд ва ба ҷаҳон аз нуқтаи назари сиёсати русия менигаранд. маҳз чунин кадрҳо нигоҳдорандаи нуфузи русия дар тоҷикистон мешаванд. коршиносон ба он назаранд ки нерӯи нав албатта хатар дорад, аммо наметавон василаҳои онро манъ кард. роҳҳои мубориза бо он пешниҳоди гузинаҳои миллии беҳтар, рушди тафаккури интиқодии ҷомеа ва назорати раванди таҳсил аз сӯи мақомоти давлатии тоҷикистон мебошад. ба саҳифаҳои мо обуна шавед, то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед. барои шумо комёбию муваффақият мехоҳам. то суҳбати дигар.